ай бозори Корвон точкаи фурӯшӣ нишонитиен гуфта будем тамошобино. Марҳамат нигоҳ кунед ду точкаи зуртон ёфтагем. Сеюм дарвозаи Тилобозор даян. Инам медроем беҳаҷои хуб даяй. Сеюм дарвоза тарафи Тилобозор ки ворид гаштем, якташ дуюм қатор дай, яктаи дигаш боша наҳум қатор дай. ҳозир аз наздик рафта ҳамаша шумода пурра мефаҳмонам. Нархҳои хуб кати пешниҳод кардестиян, на касе бигира беҳаҷои нағзай. Марҳамат бозори Корвон тарафи Тилобозор сеюм дарвоза, аллакай дарвоза ободай рядош кор мекунанд ҳамаш. нигоҳ кунед якум магазинаш инами дуюм қатор даяй. дуюм қатор ки ворид гаштем, биден чӣ хел раҳи наздикак даяй. панҷум магазин меша ё шашум магазин меша дуюм қатор. хулоса медонед чанд квадратай? Умумӣ и 16 квадратай ҷо 4 метрай айди тараф мешава ки кушоен магазина. нигоҳ кунед тамошобино, ҳам аз сеюм қатор мешава ки раҳ кушоенша. инами нуқтаи савдояй. нигоҳ кунед ҳам мешава аз сеюм қатор раҳша кушоен, ҳам аз дуюм қатор. хулоса 16 квадратни метрай ҷо 4 метраяй. ана дуюм қаторш боша. дар бораи нархошон бо метавонед хичона пурсен тамошобино. дуюм нуқтаи савдо боша наҳум қатор даяй. инами сеюм дарвозаи Тилобозор наҳум қатор. иш боша 2 метраяй, ҷои 2 метраяй, намедонам 4 квадратай ба фикрам. хулоса бо иша бо аниқ кунен пурсен. ҷо ҷоҳои беҳтаринай. ина касе мехоҳад бизнес куна, инам ҷора бихарен, ҳозир арзон додестиян, бихарен бурд мекунен. ина касе пурсида буд, марҳамат ду точкаи фурӯшӣ бо нархҳои хуби хуб. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран ҳастай.